Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз 12 хонаи дига қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Хуҷанд, Ҳисор, Ваҳдат, Кулоб ва хонаҳои фурӯшӣ бадор аз шаҳри Душанбе, Рудакӣ, Қурған ва дигар тарафҳо ки нархҳои хонаҳо сар мешаванд 75 000 сомонӣ. Бардоги хонаи тайёр ҳамагӣ бо нархи 75 боло сар мешаванд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат, маълумот, адреса маша нависа роҳӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, чун ранги ҳарвақтина курса гуфта наметавонем, барое ки курс аниқ надорад, дар як рӯз чанд бор фаромада мебарояд, барои узузиҳо гуфта наметавонем. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, лайкотонам фаромӯш накунед. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, аниқтараш коттеҷи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, кӯчаи Гулпарвар, баъди бозири Корвон, ҷои беҳтарин дай. Ҳамагӣ 2 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ тайёра бадрон, якта калидор, ошхона, баня, кухни, термиз, падва, тандурхона, ҷои кухни отделни ва дарунӣ. бадрон ҳавли хона хай майда не ки ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, евраримон люкс, бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. дар дуруни хона бадрон ҳамин чизе ки барои зиндагӣ лозима ҳастай. ай консернет сар кардагӣ то спални, диван, мисол телевизор, шифоне, кухни, гарнитур, обшим, ҳамаи навод аст ки баъдо наминора мега қатиб, яъне қариб чизош мега қариб худуш як 500 000 сомон мешава мега соҳибшон, ҳамашон сифати баланд кардия. ремонтҳои замонӣ ҳамашон мегад пад заказ оварда кардагӣ. хоб байна ҷои бо водопад дорад ки найноша бадрон не ки бо сангҳои қиматбаҳо кардагӣ ҳастанд ва ҳар гуна света музика мондагӣ аст ки водопад чӣ хел асаби одама ором мекунад ва приятняй. ҳамин ҳамашо бадрон бо сифатҳои баланд ки мега омода кардем. ва як тариқа бадрон бо магазини калон дорад ки барои ягон мисол савдо кардантон, яъне як бизнеси тайёр аст. магазини калон дорад ки стиляжош ҳамаш ҳаста, фақат бортона мезанен савдо дар дуни ҳамин хона, яъне ки аз пеш давроза магазин дорад ки қати ҳамин хона хуш астай. инам хел шифонеро, кухни, гарнитур, спални, диван, телевизор, обшим, ҳама чи кондитсионер дорад, ҳамаша қатиш метавонад бо ҳамаи чизи чорааш. хона мегад ҳуҷҷатош мега 100% мега дар ном то кадам метавонад, мега дастрош нефурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ. бо мегад арзон кадам метавонад, мега дастроши баъдо сета рақамошон аст, рақамои мегафон ва рақамои Россия аст ва тага боса рақамои Вавилон. инаштам WhatsApp пайваст дорад. одамоне ки наличи мехарад мегад бо арзонтар метавонем, бо ҳамаи чизи чора бадрон, ҷои тандурхона, ҳама чи дорад, спални ва мисол бозор, мактаб, мағоза, садиқ, медпункт ҳамаш дар наздикиш бадрон. ҷои беҳтарин, маълумотҳои пурра ва ниқтарша аз рақамои поёмда гирем, бо арзон мекунад, ҳуҷҷатош 100%. марҳамат, занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар ҷамоати Қызирқалъа, деҳаи Сарбанд, яъне бадрон роҳи шоҳроҳи Душанбе Қурған мешавад, лаби роҳда пеши арчаҳое ки нав шондагӣ аст, яъне ки мобайни трассада арчаҳои нав шондагиан дар ҳамунҷа қарор дорад. аз роҳи калон мегад даже 100 метрам нест, мегад то хона раҳош мегад асфалтае. обши мегад 12 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, баня, кухни ва навеси 12 метра ва 60 дона мега дарахтори мевадиҳанда мега ҳар гуна дорад. хона мега аз ду тараф мега давроза часпода мегад ва оғул дорад, кухни, ошхона, ҳамагӣ аз роҳи калон мега то хонара 100 метра неста мегад. роҳи шоҳроҳи Душанбе ва Қурған, бениҳоят ҷои хуб ва главни обсветаш ҳаста мега ҳуҷҷатҳои хона 100% мегад. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ мекунем. дастрош мегад мефурӯшед бо нархи 220 000 сомонӣ мегад соҳибшон, бо арзонтарам мешавад. ина рақамошон мегафон ва рақамҳои дигаришам ҳардуш мегафон аста кор мекунад. одамоне ки мехаранд бо арзонам мекунем ва ягон мошинам боша мегад алиш меша болои мошин сумамтани хеле вариантҳо мешавад. гирди хона полни худ маҳкам, калидор, ошхона, баня, дегдонхона, оғул ҳамаш ҳастай. дӯстон азиз, хай бор агар ягон душа маълумотша нафаҳмида бошед, дар рақамошон занг зада дигар маълумотша лаби роҳда мегад, шоҳро Душанбе мегад, лаби роҳда пеши арчаҳое ки нав шондагӣ ҳастанд. марҳамат, дигар маълумоти пурраша гирем, бо қатъи савдо мег лайкора фаромӯш накунед.
сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар сентри район шавад, мегӯяд соҳибшон чораҳаи файзобод кӯчаи сомониён 21 шаҳри ваҳдат сентри район чораҳаи файзобод кӯчаи сомониён 21 мегӯяд ҳамаи самт мегӯяд рафта мешавад лаби роҳи калондай яъне ҷои хубаи лӯбоҷи хоя инҷа рафта мешавад. Духонага квартираи баъдрон дар 4 мошина қарор дорад 42 квадратии метре обсвет ҳастай ошхона баня кухни термис дорад баъдрон кухнишам мегӯяд хона кадагия мегӯяд баъдрон кухнишам яъне хона кадагия увалник дорад об мегӯяд балкон бировардагия аст яъне ҳисоби сехонага кадагия дар дуруни хона главни термис кондитсионер ҳамаш аст ва боз мегӯяд сараям дора мегӯяд сара инашам қаттиш метием ремонти хона ҳаст баъдрон лаби роҳдай мактаб мағоза ҳама чи дар наздикиша мегӯяд соҳибшон дастрошона мегӯяд мефурӯшад бо нархи 180 000 сомонӣ бо арзонтарам карда метием мегӯяд кадоме ки мехара бо муомила ва савдо мешавад яъне баъдрон квартира сехонага мешавад яъне кухниша мегӯяд мисол хона кадагиан ва отделни бо балконам дорад дӯстони азиз ки мисол уҷадам об бовардагӣ биён кондитсионер ҳама чи дора сараям мегӯяд дора қатиш ҳастай ина рақамошон ҳастай ҳар ду рақамошон кор мекунад дар ин рақамо ватсапам пайваст дорам маълумот дигар маълумотша занг зада пурсем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ тарафи чойхона гуфтага аст дар пушти масҷиди радиостансия ноҳияи рӯдакӣ ленинский район тарафи чойхона дар пушти масҷиди радиостансия обшим 2 сотиқ замин аст ки се дар хона кардагӣ баъдрон ки якта калидор варна кухни мегӯяд дар дурун шаҳр хонара мегӯяд шкатур монтаж ҳамаша дару тирезаша мегӯяд часпонда метием мегӯяд 155 000 сомонӣ нақшай тариқи кредитам дода мешавад тариқи варианти алиша ба мошина мешавад кадоми наличи мегӯяд арзон карда метиҳад кадоме ки тариқи кредит 1 сола мешавад ва ба мошин болоишам мошин метиҳем болоиш сум мешавад ин хел вариантам дорад кадоми сумкати яъне арзон мешавад боз ҳамин хел хона баъдрон 2-4 намудига вариантам аст ки ваёша бо тайёра ремонт кардагӣ аст ваёша ҳамин хел арзону нархошон ва тариқи кредитам мешавад кадомтон агар ҳамин хонаи қарз мехардагӣ бошед ин ҳамин рақамода занг занем шумода арзон карда метиҳад хонаҳои тайёр ин ҳамин хонам ҳастае ки баъдрон вариантҳои тайёршам доранд маълумот дигар маълумотша гирем. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар ҷамоати ҳасан ҳусейн деҳаи чойлама яъне ба номи пешинаш дача мешиносад ҳамин хел номи пешинаш баъдрон ҷамоати ҳасан ҳусейн деҳаи чойлама яъне ба номи пешинаш дача мегӯям 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ баъдрон якта калидор ошхона баня кухни дурун шуда се тарафи хона маҳкама дарахтони мевадиҳанда дорад болои хона пӯшодагӣ фақат ҳамин шкатур дар тиреза ҳамин хел кора мондагия ай ҳамин хона мегӯяд то сентра мегӯяд то района мегӯяд ҳамагӣ 3 километр роҳ аст баъдрон хона коробка се тарафаш маҳкам обсвет дорад дастрош мегӯяд мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ баъдро одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд бо арзонтар карда метиҳем рақамои тоҷикистоншон кор мекунад ва рақамои россияшон дар ин рақамои россияшон ватсап пайваст дора кор мекунад ҳамаш 100% мегӯяд срочно сум дарокунад калидор баняк хунаш дарунаш маълумот дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем фақат лайкотона фаромӯш накунед ва навора полисияш кунед. шашум квартираи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 33 микрорайон гуфтага аст рӯпарӯи гӯштфурӯшҳои коҳна мегӯяд соҳибшон назди мактаб боғча бозорча ҳаст 33 микрорайон рӯпарӯи гӯштфурӯшҳои коҳна ҳамин хел соҳибшон наистиянд хоб якхонага квартира аст ки дар 3 мошина қарор дорад 35 квадратии метр обсвет аст ошхона баня кухни термис дорад пешашда мегӯяд мактаб боғча бозорча ҷои хуба мегӯяд соҳибшон омада бирем вақтотон шуд мегӯяд арзон карда метиҳем нархи квартира мегӯяд 265 000 сомонӣ аст баъдро боз муомила савдо мешавад танҳо дар назди ҳамин квартира рақамошон мегафон аст кадоми шумо агар харидор бошед маълумот дигар маълумотҳои пурраша гирем шумо дам агар амхали квартираҳои фурӯшии хонаҳои заминӣ замини холии мошин ягон техника чизе ки барои фурӯхтан ҳамахел боша баъдрон сурат маълумот адрес рақамотон ҳамаша наиста роя кунем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада эълонда мегузорем хоҳиш мекунем ки лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имото полиса кунед раҳмат барои дастгирии ҳаматон. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар наздикии ваданасос гуфтага аст соҳибшон баъдро аз ваданасос мега ҳамагӣ 2 километр мега роҳ яъне ки деҳаи ҷавалай соҳибшон ҳамин хел навистиям
опши 3 сотиқ замин астае ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона баня кухни дора ба дрон обсвечам ҳастае ва баня ҳоҷатхона мега отделни ҳастае. ҷои подвалам дора мегад барои ягон банка монда ва ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. наздикии ваданасос мега 2 километр мега байни ваданасос ва ҳамин хона мегад яъне фарқ дорад. нархи хона мега 130 000 сомонӣ ҳаст, бо арзон омеша ёки ягон квартирам боша мега вариантҳои алиши мекунед ва инаша мегад мисол маслиҳат мекунед шумо пул метед ва пул метед инаша маслиҳат мекунед кадоме ки сумкате мегирад арзонтар мешавад. 130 000 сомонӣ бадрон гилди хона маҳкам аст, на рақамошон мегафон дигар маълумотҳои пурраша гирем. одамоне ки наличе мегира мега яъне арзон ва муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, хона мехарен, квартира мехарен, чизе ки мехарен дар комментар нависед ки чӣ хел мисол хона аз заминҳо ба шумо дар кор ҳастанд. мо ҷудо карда албатта пешкаштон мекунем, фақат шумо дастгирии кардани канали моро фаромӯш насозед. ҳаштум квартираи фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони Сино гуфтага аст бадрон ориенте яъне политехникум. райони Сино политехникум бадрон мегӯяд. бо маълумотҳои бештарша аз соҳибашо мегирем. духонага квартира астае ки дар сеи мошина қарор дорад. 50 квадрати метре бо обсвои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис, кухни, гарнитор, стайли машина, кондитсионер ҳама чӣ дорад. хай кадомиша қатиш метия наметия наша гуфтагӣ нестам. ба фикр ман бо ҳама чизи чора хай бо як бор дига аниқада гире. духонага сеи мошина 50 квадрати метр лаби роҳ да мега соҳибшон бо нархи 340 000 сомонӣ. бо одамоне ки меган наличи агар харидори аниқ боша мега арзонтар муомила мекунем мегад байни харидор ва фурӯшанда. ремонти хона бениҳоят хуб аст, барои зиндагӣ омода ва тайёр. хай ба кадомтор маъқул боша, на рақамошо наздик аст, марамар дига маълумотоша гирен. дӯстони азиз, боз такрор намекунем чанд бор дига. хай худатон метавонед ки лайкотонро фаромӯш накунед. хонахар бошед дар комментари нависед. мо албатта гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. дастгирӣ карданро фаромӯш насозед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон. инаш қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғон тепа бадрон дар тецда қарор дорад. лаби роҳ да бадрон шаҳри бохтар маркази шаҳр мешавад, яъне тецда. якхонага квартира астае ки дар 4 мошина қарор дорад. 49 квадрати метр бадрон ки хоҳем духонага мекунем. бо обсвои таъмин астае ошхона, баня, кухни, термис ҳама чӣ дорад. хона мегад евраримон кардагӣ аст бадрон бо сифати замонави сифати аъло мега соҳибшон. такҷда ҷои аптека, супермаркети ёвар ҳамин хел чизо дорад ки доми нав аст ки одамо уже зиндагӣ доранд. хоб нархи квартира мега 275 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтарам мешавад мега. омада бинен яъне маъқултон шуд савдо мекунед. доми ёвар бадрон азиз яъне дар тез маркази шаҳр лаби роҳ да месояд. ина рақамо мегафоншон кор мекунад. марамат дига маълумотои пуррашагир 275 000 сомонӣ. лайкотона хоҳиш мекунем узри зиёд ки такрор кардем фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон ҳаста аз территорияи Данғара астае ки дар деҳаи 400 гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Данғара деҳаи 400 ҳамин хел соҳибшон навистиам. ҳамагӣ 4 сотиқ замин астае ки ду дар хона кардагӣ бадрон ки якта калидор ошхона баня ва меҳмонхона мега дорад. дар наздикии хона мега бадрон мактаб ва беморхона ҳамин хел чизо ҳастае. хона мега нархаш бениҳоят арзон мега. нархи хона бадрон 70 гуфтаам бо ҳамирам арзон мешавад. 70 000 сомонӣ. дастроша мега сум дар кура бо одамоне ки мехарам мегад муомила дорад. ина рақамо мегафоншон настига кор мекунад. маълумотои пурра ва аниқташа як бор дига аз соҳибашон занг зада гиред. марамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон ҳаста аз территорияи шаҳри ваҳдат астае ки дар кӯчаи туграл 26 гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ваҳдат кӯчаи туграл 26. духонага квартира астае ки бадрон дар дуюм мошина қарор дорад. 46 квадрати метре обсвед аст. ошхона, баня, кухни, термис дорад. қатиш мега мебелошам метия ва подвалам мега дора мега бадрон ки дуюм ошинаи подвалаш дар ҳисоби ҳамин хона будае. ва бадрон азиз ҷои хуб да мега соҳибшон мега срочна мега мефурӯшад бо нархи 275 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличи мегиранд мега соҳибшон бо хаз муомила дорад. одамони харидор мегад омада бинанд. аз шаҳри ваҳдат бадрон азиз духонага дуюм мошина 275 000 сомонӣ ки нархшам хай нормал ки бадрон ремонтош ремонти хубае.
кадомтон ки мехарида бошед марҳамат хай бо занг зада маълумотои бештар ва аниқтарша гирен. хоҳиш дорем ки лайкотон мегузорен, фаромӯш намекунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падилсаш мекунед. хона мехарен, замин мехарен, квартира мехарен, нависед, албатта мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатии Саёбаҳдор ҳаста аз территорияи шаҳри Кӯлоб аста ки баъдро ҳамин маркази шаҳри Кӯлоб гуфта аста кадом кӯча иҷоша нагуфтиян ӯзёзиёд барои ҳамин худато занг зада мепурсен. духонага квартира баъдро ки дар 4 мошина қарор дорад, 37 квадрати метр, обсвет ҳаста, ошхона, баня, кухни ҳама чӣ дорад. баъдро хона мегад ҳама чиша мегад метием қатижи намҷада мисол шифонера чизе ки дора бо ҳамаи чизи чораш мега соҳибшона ки хай телевизорой мисол хайнам хали ҳаста баъд светноёи мисол хали чоркунҷо ва духобка, пухобка, кондиционер ҳамин хел чизо ва тега шифонера дорад. нархи хона мега арзона ка мега 148 000 сомонӣ. бо одамоне ки мегӯянд наличи агар мехарам мега бо арзон када метием мега дастрош насо маркурай маълумотои пурра ва аниқша мега тариқи телефон мега худамон метием. ин ҳамин рақамода занг занем маълумотои пурраша соҳибашон мефаҳмад. 148 000 сомонӣ баъдон арзонтар муомилаш танҳо дар назди ҳамин квартира. марҳамат занг занем. шумо дар маҳалли квартираҳо, хонаҳо, заминҳо, мошинаҳо боша барои фурӯхтан сурат маълумот шария кунед, фурӯшта мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.